салом дӯстон, инак дар ҳамаи мусобиқаҳои Аврупо номи 4 дастаи беҳтарин маълум гардид, ки ба марҳилаи плей-офф рухат гирифта муборизаи худро барои унвони қаҳрамонӣ идома медиҳанд. Дар Лигаи Аврупо ҳам ҳангома рӯй дод. Дастаи Барселона ин дафъа натавонист бо намояндагони Олмон муқобилият нишон диҳад. Акнун Айнтрахт ба гурӯҳи дастаҳое шомил гардид, ки каталониҳоро дар нимаи роҳ ноком намуданд. Мо дар бораи ин бозӣ дар канали махсус барои мухлисони Барселона фикру ақидаҳои худро хоҳем гуфт. Метавонед аз он ҳам дида бароед. Ҳамчунин дастаҳои Вест Хэм, Лейпциг ва Рейнҷерс ба нимфинал баромаданд, ки акнун ба эҳтимоли зиёд онҷо рақобати Англия ва Олмон барои ба даст овардани ҷом сурат мегирад. Мо ба пешниҳоди хабарҳои асосӣ оғоз мекунем, аммо баъд аз он ки шумо ба канал обуна мешавед, агар то ин вақт ин корро накардаед. Ҳамчунин ба зангула зер кунед, то ин ки аз видеои нави мо якум шуда бохабар гардед. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро тоб рақобатҳо интизор аст ва ҳамчунин полуфинали Кубоки Англия, ки дар он ҷо Манчестер Сити бо Ливерпул во мехӯранд. Ҳар дуи дастаҳо арзандаи финал мебошанд, аммо ғолибшаванда танҳо як даста аст. Дар Испания Севилья Реал Мадридро пешвоз мегирад. Дастаи шоҳона баъди баромадан ба нимфинали Лигаи Чемпионҳо ҳамаи корро мекунад, ки қаҳрамониро дар Ла Лига зудтар хотима бахшад. Лекин дар Серия А барои қаҳрамон шудан рақобат то охирҳои давр меравад. Наполи дар майдони худ Ромаро пешвоз мегирад. Дастаи Мауриньо дар 11 бозии пай ҳам дар Серия А мағлуб нашаванда аст. Оё неаполитянҳо метавонанд серияи бобаро римиҳоро барбод диҳанд ва барои қаҳрамонӣ рӯи худро идома диҳанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дирӯз як хабар дар тамоми гурӯҳҳои варзишии шабакаҳои иҷтимоии Тоҷикистон пайдо гардид, ки аз он мухлисон хеле хавотир шуданд. Дарвозабони тими миллии кишвар ва дастаи Хуҷанд Шоҳрух Қирғизбоевро аблава бурд. Фикр дорам ба шумо фаҳмондан дар кор нест, ки аблава чӣ аст ва барои чӣ амалӣ мешавад. Тибқи маълумотое ки шоҳидон доданд, Шоҳрух Қирғизбоев дар машқҳо қарор дошт. Баъдан 10 нафар ӯро кашола карда бурданд. То бегоҳӣ ин хабар баҳсу мунозираҳои хеле зиёдро ба миён овард. Бегоҳӣ бошад хабари дигар баромад, ки дарвозабони тими миллӣ аз военкомат ҷавоб доданд. Ӯ корномаашро дар дастаи Хуҷанд идома медиҳад. Ҳама баъд аз ин ором шуданд. Акнун лозим аст то сари ин масъала каме биандешем. Пеш аз ҳама чаро барои гирифтани як нафар 10 нафар омаданд? Ҳамаи мо аблаваро дидаем, 2, 3 то 4 нафар майлаш, вале 10 нафар ин аз ҳад зиёд аст. Дар амалиёти фаврӣ ҷустуҷӯй барои дастгир кардани ҷинояткорон чунин миқдор одамон даъват мешаванд. Шумораи зиёди аблавчикҳо баъзеҳоро бар он ақида овард, ки ин фармоиши дастаи ЦСКАи Душанбе аст. Ҳайати артишиён пароканда шуд ва онҳо дар ҷоми Африка, ки иштирокчӣ ҳастанд, ба чунин бозингарон ниёз доранд. Агар Шоҳрух ба хизмат мерафт, воқеан ҳам эҳтимоли он вуҷуд дошт, ки меъбад шарафи дастаи Кенваро ҳимоят созад. Баъдан ин бори аввал нест, ки мо шоҳиди чунин ҳолат мешавем. Қаблан чӣ дар футбол ва чӣ дар футзал чунин вазъиятҳо ба вуқӯъ мепайвастанд. Барои мисол, чанд сол пеш дар роҳи ба Душанбе омадан бозингари дастаи футзали Истарафшанро аблава қапид. Аз як тарафи дигар шояд умуман Шоҳрухро нашинохта ҳамчун як нафари оддӣ ва мисли дигарон ба истилоҳ сабой карданд. Пас он ки баъд аз чанд занг будани ӯ маълум гашт, дарҳол ҷавоб дода шуд. Ними бозингаронамонро аблав меқападу қисми дигарашон бо сабаби маоши кам Русия ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд. Аз рафтани бозингарони Душанбе ба Русия ҳанӯз 1 сол пур нашудааст. Онҳо бе хабар кардани роҳбарият ва бе қатъ кардани шартнома хеста ба Русия рафтанд. Садо футболбозони бо маҳорати кишвар дар ғарибӣ ба корҳои фарсахҳо дур аз футбол машғуланд. Мисоли охирин Салам Ашурмамадов аст. Ин мисолҳое ки инҷо овардем танҳо фактҳои маълум ҳастанд. ғайр аз ин чандин ҳолатҳои пасипардагии дигар рафта истоданд, ки барои ояндаи футболи кишвар таъсири нек надоранд. Барои мисол, ҳамон 16-солаҳои мо, ки дар финали чемпионати Осиё ва баъдан ҷоми ҷаҳони U17 иштирок карданд, дар куҷоянд? Ғайр аз 2-3 нафарашон дигаронро гуфта метавонед, ки айни ҳол ба чӣ кор машғуланд. Қисмашон ё бедаста ҳастанду ё аз футбол рафтанд. Агар ҳамин тавр аблаваю ба муҳоҷират рафтанҳо идома ёбад, дар кишварамон футболбоз
монад. Тибқи нақша Федератсия футболи Тоҷикистон шумораи дастаҳои Лигаи олиро ба 12 адад расонда мехоҳад. Бо чунин ҷараёни кори ёфтани бозингарон барои 12 даста имконпазир мешавад. Ин дар ҳолест ки боз Лигаи якум ҳам дорем. Он ҷо гапҳо боз ҳам бештаранд. Ба Модрич пасҳои ӯ ва маҳорату малакааш ҳеҷ кас дигар шубҳа надорад. Баъд аз чунин бозиҳои бузург дар Лигаи Чемпионот дигар шахсе намондааст ки бозии Модричро заиф гӯяд. Ӯ мотори асосии дастаи Реал мебошад, аммо новобаста аз ин бояд дар андешаи идомаи корномааш бошад. Гап сари он меравад ки муҳлати шаҳрномаи Лука тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. То ҳол Реал шаҳрномаи нимҳиватгари хорватиро тамдид накардааст. Агар кор ҳамин тавр ҷараён гирад, Модрич агенти озод хоҳад шуд. ӯ айни ҳол ҳуқуқ дорад ки бо дастаҳои дигар гуфтушунидҳо анҷом диҳад. Дар расонаҳо хабарҳои нав ба нав дар мавриди дастаи ояндаи Модрич пайдо мешаванд. Гуфта мешавад ки талабгори асосии Лука дастаи Ювентуси Италия ба ҳисоб меравад. Бианконерҳо бозингарони солхӯрдаро ба ҳаят ҳамеша ҷалб мекунанд ва бо онҳо шаҳрномаи кӯтоҳмуддат имзо менамоянд. Чунин сиёсат борҳои Юверо то қуллаҳои баланд расонда буд. Аммо Ювентус ягона интихоб барои Модрич нест. Ғайр аз ин чандин дастаҳои дигар бемушкилӣ Модричро бо маоши хуб таъмин мекунанд. Қаблан ҳатто Манчестер Сити ном бурда мешуд. Гӯё Гвардиола шахсан ба нимҳиватгари хорватӣ таваҷҷӯҳ кардааст. Гузашта аз ин аз кишварҳои гарми арабиам бо пешниҳодҳои ғавсу равҳанӣ як ба сӯи Модрич назар меандозанд. Аввалтар аз ҳама дастаҳои кишвари Қатар гуфта мешаванд. Қаблан аз Испания нимҳиватгарони бузургтарин ба ин кишвар мерафтанд. Мисол капитани Атлетико Габи ва сармураббии кунунии Барса Хави. Ҳам Ювентус ва ҳам аз Қатар ба Модрич ба муддати 2 сол шаҳрнома пешниҳод карданӣ ҳастанд. Мақсади худи Лука бошад мондан дар сафи мадридиёст. ӯ мехоҳад Реал бо шаҳрномаи расмӣ ба ӯ муроҷиат намояд. Нимҳиватгари хорватӣ аз соли 2012 дар Мадрид қарор дорад. Борҳо гуфта мешуд ки ӯ мехоҳад корномаашро маҳз дар Реал ба анҷом расонад. Ва аммо агар аз тарафи Реал чунин хомӯшӣ бошад, пас Модрич дастаи дигарро интихоб мекунад. Барои Қатар барвақт аст. Шояд Модрич 1-2 соли дигар дар Аврупо мондан хоҳад. Барои ҳамин Ювентус метавонад дастаи навбатии Модрич бошад. Рики Пуч мавқеи худро дар ҳайати Барселона пайдо карда натавонист. ҷавонони дигари Барса ба мисли Педри, Гави, Нико ва дигарон дар ҳайати асосӣ ҷо доранд, аммо Рики Пуч не. Дар замони Роналд Куман ӯ хеле кам ба майдон меомад. Баъд аз омадани Хави ҳам ҳеҷ чиз тағйир наёфт. ҳамон тавре ки ӯ ҳамеша дар бозингари навбатпой ҳамон гуна боқӣ монд. Коршиносони футбол ба ӯ тавсия медиҳанд ки дастаи дигарро барои идомаи корномааш интихоб кунад. Дар Испания айни ҳол таваҷҷӯҳ ба нимҳиватгари ҷавон дида мешавад. Вилареал мехоҳад футболбози испаниро ба сафи худ ҷалб намояд. Тибқи маълумотҳо Эмери шахсан мехоҳад ки Пуч дар хатти нимҳимояи киштии зериобӣ бозӣ кунад. ӯ дар симои Рики нафареро мебинад ки метавонад ба муддати солҳои тӯлонӣ дар хатти нимовизаи Вилареал бозии устувор ва барқарор нишон диҳад. Шаҳрномаи Рики Пуч бо дастаи Барселона тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. То он дам Барса ҳам талоши фурӯхтани ӯро мекунад. Вилареал нақша дорад ки Рики Пучро дар равзанаи трансферии тобистона ба сафи худ хонад. Нархи бозории ӯ дар ҳамин шабу рӯз 9 миллион евро гуфта мешавад. Эмери мехоҳад иқтидори дастаи худро беҳтар гардонад. Дар хатти нимҳимояи Вилареал бозингарони ботаҷриба ба мисли Дани Парехо бозӣ мекунанд. Мутахассиси испанӣ кӯшиш дорад то як баланси хубро байни ҷавонони мисли Пуч ва нимҳиватгарони пуртаҷриба ба монанди Парехо пайдо кунад. Уна Эмери бо ҳамин муваффақияти худ дар Лигаи Чемпионҳо қаноат карданӣ нест. Ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки ҳаҷоткории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.